لحظه تفریح. در همه پولیس های میهن من عشق می روید، محبت می شکوفد. در همه پولیس های میهن من خنده می کارند مردم، خنده می کارند خنده. لحظه تفریح. ҳаҷву мутоиба, танзу лутфои намакину тунду завқ, бахши шӯхиву хушгӯӣ аз хони эҷоди шоири ширин калом Ашур Сафар дар лаҳзаи тафреҳ аз радиои Фарҳанг бо ҳунарманди халқии Тоҷикистон Насриддини Нуриддин. нони маро нивта накун. Ашур Сафар Ҷамолиддин Каримзода бо мардуми Данғаро вохираҳо гузаронида шеърхонӣ мекунад. дар яке аз суҳбатҳо мардум шеърхонии меҳмон Ҷамолиддин Каримзодаро бо диққат гӯш медиҳанд. шоир аз ин ба илҳом омада пайдарпай чанд шеър мехонад ва ҷое чунин мегӯяд: шумо данғарагиҳоро ман бисёр эҳтиром мекунам. аслан худи манам аз Данғараам, бобоҳоям ҳамиҷоҳиянд. сомеон ба хотири ҳамшаҳрии навашон қарсаги дуру дароз мезананд. ҳоло суханашро давом медиҳад Каримзода: порчае аз достони армонам барои шумо мехонам, ки он низ ба Данғараи шумо бахшида шудааст. баъди порчаеро хондани шоир боз авҷи қарсак баланд мегардад. Ашур Сафар ки ҳар замон таваҷҷӯҳи бештари мардумро нисбат ба Каримзода ҳис мекард, баъди ба итмом расидани шабнишинӣ ӯро ба хилвати хондан мегӯяд: домло, ту худатро аз ҳамон тараф гирифтан гир, ин ҷо нони моро нивта накун. لحظه تفریح. ҳаҷву мутоиба, танзу лутфои намакину тунду завқ, бахши шӯхиву хушгӯӣ аз хони эҷоди шоири ширин калом Ашур Сафар дар лаҳзаи тафреҳ аз радиои Фарҳанг бо ҳунарманди халқии Тоҷикистон Насриддини Нуриддин. لحظه تفریح. در تهیه بخش سهم گذاشتند کارگردان عبدالمومن رحمتاللهیف، محرر لطفیه قربانова.